хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 29 сентябр дар Паём ТВ. доду гирифт миёни Тоҷикистон ва кишварҳои созмони ҳамкории Шонҳой дар 6 моҳи аввали соли 2022 68% тиҷорати хориҷии кишварро ташкил додааст. Дар ин бора дирӯз 28 сентябр вазири рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон Завқи Завқизода дар ҷаласаи 21 вазирони иқтисод ва тиҷорати давлатҳои созмони ҳамкории Шонҳой ки дар шакли видеоконфаронс баргузор гардид иттилоъ дод. Тибқи иттилои вазорат дар ҷаласа вазирони иқтисод ва тиҷорати кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шонҳой Тоҷикистон, Чин, Ҳиндустон, Қазоқистон, Қирғизистон, Покистон, Федератсияи Русия ва Ӯзбекистон иштирок карданд. Вазирон дар ин нишаст густариши ҳамкорӣ дар самти иқтисоди рақамиву сабз, тиҷорати электронӣ, таъсиси корхонаҳои саноатӣ, кишоварзӣ, афзоиши ҳаҷми содирот, рушди минбаъдаи робитаҳо дар бахши нақлиёти инфрасохтор, логистика, сайёҳӣ ва ғайраро баррасӣ карданд. то рӯзи 27 сентябр дар Тоҷикистон аз майдони 17224 гектар ҳосили картошка ҷамъоварӣ шудааст, ки 53.5% аз ҳаҷми умумии киштро ташкил медиҳад. миқдори умумии ҳосили ҷамъоварда 358,257 тоннаро ташкил медиҳад, ки 1636 тонна камтар нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 аст. дар ин бора вазири кишоварзии ҷумҳурӣ хабар медиҳад. ҳамчунин ҳосилнокии картошка поин рафта, агар дар охири соли гузашта ин нишондиҳанда 227 центнер аз 1 гектарро ташкил дода бошад, пас дар ҳамин давраи соли равон он ба 208 центнер аз 1 гектар баробар аст. имрӯз картошка ба ҳисоби миёна бо нархи 5 сомонӣ мефурӯшанд. моҳи сентябри соли гузашта он 4 сомонӣ нарх дошт. то ин вақт моҳи сентябри солҳои 2014 ва 2017 нархи баландтарин 3 сомониву 80 дирам ба қайд гирифта шуда, шурӯъ аз соли 2011 нарх аз 2,5 сомонӣ баланд нашуда буд. қаблан дар вазорати кишоварзӣ зикр карда буданд, ки дар як сол истеъмоли 92 кило картошка барои як кас лозим аст, лекин миқдори воқеии истеъмоли он дар ҷумҳурӣ барои як нафар дар як сол 130 кило арзёбӣ мешавад. бо назардошти ин маълумот, талаботи умумии кишвар ба картошка дар як сол то 1,3 млн тонна мерасад. имсол дар Тоҷикистон ҷамъоварии зиёда аз 1 млн тонна ҳосили картошка пешбинӣ шудааст. дар душанбе ва хуҷанд нархи сӯзишворӣ дар муқоиса ба ҳафтаи қаблӣ поин рафтааст. тибқи гузориши хабаргузории Азия Плюс, дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ Душанбе ҳоло 1 литр гази моеъ 6 сомониву 20 дирам нарх дорад, ки дар гузашта он 6 сомониву 60 дирам фурӯхта мешуд. 1 литр бензини АИ-92 9 сомониву 90 дирам ва АИ-95 10 сомониву 50 дирам фурӯхта мешаванд. арзиши 1 литр сӯзишвории дизелӣ 12 сомониву 60 дирам нарх дорад. ҳамин тавр ҳоло дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар шаҳри Хуҷанд 1 литр гази моеъ 5 сомониву 80 дирамро ташкил медиҳад, ки ин 20 дирам арзонтар аз нархи ҳафтаи гузашта аст. 1 литр бензини АИ-92 бошад 10 сомонӣ ва АИ-95 10 сомониву 60 дирам фурӯхта мешавад. арзиши 1 литр сӯзишвории дизелӣ дар Хуҷанд 12 сомониву 50 дирам аст. дар охири моҳи август болоравии нархи сӯзишворӣ дар кишвар ба назар расида буд. тибқи омори расмӣ 86% маҳсулоти нафтӣ ба Тоҷикистон аз Русия интиқол дода шуда, ҳудуди 90% воридоти гази моеъ ба Қазоқистон рост меояд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бошка нафти хоми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои Лондон $87.93 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бошка нафти хоми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои Нью-Йорк $82.07 муомила шуд. нархи арз. тибқи муқаррароти Бонки Миллии Тоҷикистон 100 рубли русӣ 16 сомониву 80 дирам нарх дорад. арзиши асъори амрикоию аврупоӣ боз ҳам дар кишвар майли поинравӣ дошта, феълан $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 1022 сомониву 15 дирам ва 100 евро 980 сомониву 14 дирам нарх дорад. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз $1654.83 барои 1 унс таъин шуд.